соат ба вақти программа расода ҳаст ва ман Шалои Хоҷа омода ҳастам ки дар ин вақт барои шумо сархати хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро бирасонам ва фаромӯш накунед ки баъд аз 3 соат дигар бо шумо мулоқот дорем дар пахши мустақими барномаи хабарии Радиои Озодӣ ки хабару гузоришҳои муҳиму тозаро аз Тоҷикистону ҷаҳон фаро мегирад ва бо сипос қабл аз ҳама аз якояки шумо ки доим барномаҳои моро пайгирӣ мекунед ва фикру назарҳои худатонро барои мо мефиристед. Хуб, дар Тоҷикистон қонуни нави мубориза бо экстремизм таҳия шудааст. Дар ин бора достони кулли кишвар дар ҷараёни нишасти хабарӣ субҳи имрӯз иттилоъ дод, ҳарчанд ба гуфтаи ин ниҳод дар чанд вақти охир ифротгароӣ миёни ҷомеа камтар шудааст. Гузашта аз ин бино ба маълумоти достони кул то имрӯз 350 нафар аз шаҳрвандони Тоҷикистон аз манотиқи ҷангзадаи Сурияву Ироқ ба ватан баргардонида шуданд ки аз ин миён 150 нафарашон занону кӯдакон буданд. Дар нишасти хабарӣ боз кадом масъалаҳо матраҳ гардид дар барномаи хабарӣ бароятон хоҳем гуфт. Шарҳи ҳол аз забони худи ҷабрдида. Чанди пеш мо дар бораи худсӯзии зани солхӯрдаe барои шумо гузориш дода будем ки дар боздоштгоҳи ноҳияи Айнӣ худро сӯзонда буд. Баъдан мақомоти достони вилояти Суғд ба пайвандони Истад қурбон ва гуфтанд ки ӯ ба табобат ниёз дорад ва ба шарти берун нарафтан аз маҳалли зист аз ҳабс озод шуд. Ин зан ба дафтари Радиои Озодӣ омад ва нақл кард ки бо ӯ дар боздоштгоҳ чӣ рух додааст. Дар барномаи хабарӣ шумо низ метавонед гуфтаҳои ин занро бишнавед. Аммо қабл аз ин ман ёдовар мешавам ки мақомоти пулис ба пайвандони зани солхӯрда гуфтанд ки вақте дар боздоштгоҳи Истарафшан ҳоли ӯ бад мешавад ва табибро даъват мекунанд ва ӯ сӯзандору мезанад ба ӯ ва ҳамин тариқ ин зан гугирдро гирифта худро оташ мезанад. Аммо пеш аз ин яке аз маъмурони милисия гуфта буданд ки Истад Қурбон ва қасди худсӯзӣ накарда, баръакс ба бадани худ оби ҷӯш рехтааст. Хуб, билохира дар боздоштгоҳ чӣ рух додааст? Баъд аз 3 соат дигар дар барномаи хабарӣ хоҳед фаҳмид. Паҳлӯҳои муҳоҷират ва ё барои кор рафтанду аммо бедарак шуданд. Дар баробари он ки муҳоҷират зиндагии аксари хонаводаҳоро дар Тоҷикистон таъмин мекунад, аммо ҳолатҳое низ зиёд аст ки муҳоҷирон дар кишвари Русия беному нишон мешаванд ва пайвандон солҳо дар бораи наздиконашон на хате мегиранду на хабаре доранд. Танҳо дар соли 2018 садҳо шаҳрванди Тоҷикистон аз мақомот ва бархе аз созмонҳои кор бо муҳоҷирон ва созмони Ҳилоли Аҳмар барои ҷустуҷӯи наздикони гумшудаашон кӯмак хостанд. Дар ин бора мо як гузориш дорем ва дар барномаи хабарӣ бароятон бо тафсил хоҳем гуфт. Яке аз дигар мавзӯи барномаи имрӯзи мо низ ба мушкилоти муҳоҷирон бастагӣ дорад. Дақиқтараш ба шикояти онҳо. Як гурӯҳи муҳоҷирон бо ирсоли наворе ба мо гуфтанд ки чанд рӯзи пеш замоне ки онҳо шабона дар кор буданд, баъди баргаштан дари ҳуҷраи худро шикаста дарёфт карданд. Либосҳои онҳо тагурӯ шудаву ҳуҷҷатҳо ва маблағҳояшон буда шудааст. Ҷузъиётро баъди 3 соат дигар ва дар барномаи хабарӣ дар ихтиёри шумо бинандагони азиз хоҳем гузошт. Китоб хондан дар кор ва ё чӣ гуна як сокини вилояти Хатлон як ҳуҷраи манзилашро ба китобхона табдил додааст. Дар ин китобхонаи шахсӣ ҳазорҳо нусха китобу рӯзномаҳои даврӣ маҳфузанд. Китобдор дар суҳбат бо ҳамкорони мо гуфтааст ки бо ин васила мехоҳад нишон бидиҳад ки технологияҳои муосир ҳеҷ гоҳ ҷои китобҳои коғазиро намегиранд. Хуб, дар барномаи хабарӣ шумо ҳамин гуна метавонед гузоришро дар ин бора тамошо кунед ва албатта боз чанд мавзӯи рӯзи дигар ҳам аст ки мо барои шумо баъд аз 3 соат дигар хоҳем гуфт ва шумо пахши мустақими барномаро дар Озодӣ видео канали Радиои Озодӣ тамошо кунед.